даври дуюми чемпионати тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи олӣ нимаи дуюми имрӯз якбора бо ду вохӯрӣ оғоз гардид. дастаи футболи Истаравшан дар варзишгоҳи марказии шаҳри мазкур тими футболи Кӯктоши ноҳияи Рӯдакиро истиқбол гирифт. бозӣ аз ибтидо ҷолиб сурат гирифта, шуруъ аз дақиқаи 8-уми рақобат соҳибони майдон 10 нафар монданд, зеро Насим Расулов футболбози дастаи Истаравшан бо иллати қоидаситезиаш аз майдон ронда шуд. қисмати аввали вохӯрӣ миёни ин ду тими футбол бидуни задани гол ба анҷом расид. дар пайти дуюми рақобат саҳитараш дар дақиқаи 79-уми бозӣ Собирҷон Холматов бо як зарбаи ҷодувонаи худ хати дарвозаи дастаи Истаравшаниҳоро шикаст ва ҳисоби дидор кушода шуд. дар дақиқаи 83-уми рақобат Азизбек Султонов маротибаи дуюм тӯбро вориди тури дарвозаи Ҳусен Азизов сохта ҳисоб 2-0 гардид. дар дақиқаҳои изофаи рақобат меҳмонон ба задани боз як голи дигар мушарраф шуданд. Далер Ёдгоров маротибаи сеюм бо зарбаи ҳадафраси худ дарвозабони дастаи Истаравшанро маҷбур кард ки тӯбро аз дохили тури дарвозааш берун орад. ҳамин тавр дастаи футболи Истаравшан дуюмин бохти худро дар чемпионати Тоҷикистон ба қайд гирифт. Кӯктош бошад баъд аз мусовӣ бо дастаи Регартадаст ҳамакнун аввалин ғалабаи худро дар оғози мавсим ба даст овард.